кунед канали Автотаҷикистан. Бардоро дар навори имрӯза якчандта хундаи портер ва газелҳоро мондагием. Ҳамашон бо дархости шумояй. Шумоам дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаво лайкҳоро бимонед ва дар комментария ҳатман мошинои мехозем ки то номашо бинависем. Мо ҳамномади мошинаҳоро наворҳоша бисёртар мекунем ва кадоме аз шумо агар мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар рақамҳои рӯи экранамдагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунед. Мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. Бардоро дастгирӣ кунед, ҳатман видеоро поделитсия кунед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо. Мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. Сирожна газели фурӯшӣ бардоро соли бариш 2010 ҳолаташ хубай, солона ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора. газел беҳтаринай ҳолаташ, фақат мегирӣ кор мекунӣ. газел қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 86 000 сомонӣ гуфтаест ки бо савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо ва шумо. бардоро кадоме аз шумо агар мошинҳои фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои комментариябдагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунем. Мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. бардоро лайкҳоро як бор дигар хабар бигирем, видеоро поделитсия кунед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо дастгирӣ кунед. бардоро раҳмат барои дастгиритон. ба канали боварӣ бародарон нигоҳ кунед, дору барои қадди одама баланд кардан. И ай 6 сола то 24 соларо гуфтагиай 3 моҳ мехриша. ира узмах меган истеҳсоли Турсия. Яъне ки и витамина Б зарарай бародарон. Қада ай 5 см то 8 см баланд мекунад. марҳамат заказ кунед, тамоми шаҳрҳои Россия дар сафҳаи мо бесплатно. Любой метро оварда метавонем ё ки дигар шаҳрҳо. якта дига газели фурӯшӣ бардоро сирожна фурӯшиай, соли бариш 2005 гази бензин кор мекуна, ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора. ҳолати газел 100%. газела фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ, тамом, ягон расход намекунӣ. газел қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. нарша 40 000 сомонӣ гуфтааст ки бо савдоям мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо ва шумо. бардоро газел гази бензин ҳардуш кор мекунад. ягон камдиву расход надора. марҳамат занг бизанед, бихаринша. ва бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаво лайкҳоро бизанед ва дар комментария ҳатман мошино мехозед ки то номашро бинависем. мо ҳамон мошинаҳоро наворҳоша бисёртар мекунем. мошини навбатии мо бардоро хундаи портер мебошад ки соли бариш 2006 ҳолаташ беҳтаринай, ҳуҷҷати солона дора, утилизатсия дора. портер ягон камдиву расход надорад, 100%. мегирӣ, фақат кор мекунӣ, тамом. портер қарор дорад дар ноҳияи ҷалдуни Балхӣ, яъне номи пешнаш Калхозобод. нарша 100 000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо ва шумо. бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаво лайкҳоро бизанед ва дар комментария ҳатман мошинои мехозед ки то номашро бинависем. мо ҳамон мошинаҳоро наворҳоша бисёртар мекунем.